ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳу. Бародари азиз ва гиромӣ, дар мавриди зане ки одати ӯ масалан 7 рӯз буд, 7 рӯз хун медид, баъдан дар дигар одати ояндаш 11 рӯз хун дид ва баъд аз инам 11 рӯз дид ва баъдан инам 11 рӯз мебинад. Акан ҳамин одам чӣ кор мекунад? Одаташ оё 11 мешавад ё ки чизи дигар? Аслан дӯсти азиз мегӯяд ки ба он хуне ки кам биёяд аз аққали ҳайз ё зиёда биёяд бар ҳайзи мақсад ҳамун зан, зиёда ки боша, мисол аққали ҳайз худаш 3 шабонарӯз аст. Камтарин муддати ҳайз 3 шабонарӯз аст. аксараш яъне охираш ва ниҳояташ 10 рӯз аст. як зан масалан ба тарзе ки шумо суол карден, албатта ин хун истиҳоза аст, мисол шарҳу тавзиҳотиро иншоалло ҳозир ба самъи шумо мерасонем. Масалан як зан 7 рӯз одат дошт, ҳамчунон суоли шумо. вақте ки мақсад ин одаташ 7 рӯз буд, лекин масалан дар дуюм маротиб, яъне дар марраи дигар, пас мисол баъд аз ин вақташ, мисол моҳи оянда 11 рӯз хундид, масалан 7 рӯз хундид, ҳайзай, 8-ум рӯзам дид, аллакай занак медонад ки одатам 7 рӯзай. 8-ум рӯз ки хундид, на намоз мехонад, на рӯза мегирад. 9-ум рӯзам дид, ҳамчунин на намоз мехонад, на рӯза мегирад, ҳайз ҳисоб аст. акнун 10-ум рӯзам дид, намоз намехонад, рӯза намегирад, мунтазир меистад. 11-ум рӯз ки хунд дид, аллакай ай ҳамун 7-ум рӯз усунаш, яъне ай 8-ум рӯз усу, ҳамаш хуни истиҳоза ҳисоб аст. 8, 9, 10, 11, 4 рӯз хуни истиҳоза ҳисоб мешавад. 7 рӯзша намозоша қазо намекунад, 4 рӯзи дигар зан намозоша қазо мекунад. ҳамин рӯзи 10-ум ки мақсад хунаш қоқ нашид, мақсад 10-ум рӯза дид, масалан пӯгашта ки 11-ум рӯз дид, тамом дигар. мисол аллакай ай аксари ҳайз ки гузашт, инҳо ҳамаш хуни истиҳоза, хуни бекор ҳисобанд. ба ҳамун хотир занак то 10-ум рӯза мақсад намозша намехонад, рӯзаша намегирад, мунтазир меистад. ҳамин 10-ум рӯза ки хуна дид, аллакай тамом дигар, таҳорат мекунад, ғуслша мекунад, таҳорат мекунад, намозша хондан мегирад. мисол дигар чӣ кори мубоҳоте ки баъд аз ҳайзу пеш аз ҳайз дуруст буст, барои мисол зан муносибаташ бо шавҳаршам боша, намозу ибодатшам боша, ҳамаш дигар яксон дуруст мешавад. агар одаташ бо мин баъдадам 15 рӯзам шавад, ҳамун мақсад хунам ки дид, ғусл намекунад, таҳорат мекунад, масалан ҳамун хел намозша хондан мегирад. дигар ӯ мақсад бигем ки хел ӯра аз намозу рӯза ва аз ино маънаш намекунад. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ.